Ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд, мутаваҷҷеҳ бошед ба барномаи иттилоотии ахбор ки аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. имрӯз дар шаҳри нурсултони ҷумҳурии Қазоқистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси меҳмони фахрӣ дар ҷаласаи шӯрои олии иқтисодии Авроосиёи Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё иштирок ва суханронӣ карданд. Дар ҷаласа сарони давлатҳои аъзои иттиҳод Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Россия, инчунин Молдова чун давлати нозир ва Тоҷикистон ҳамчун меҳмони фахрӣ иштирок намуданд. зимни суханронии худ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пеш аз ҳама ба ҷониби Қазоқистон барои пазироии гарму самимӣ изҳори сипос намуданд. таъкид гардид ки Тоҷикистон ва кишварҳои аъзои иттиҳодро муносибатҳои зичи дӯстӣ ва ҳамкорӣ дар асоси дуҷониба ва ҳам дар чорчӯби иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ ба ҳам мепайвандад ва рушди босамари муносибатҳои тиҷоративу иқтисодии кишварҳо исботи ин гуфтаҳо мебошанд. ба таъкиди сарвари давлат масъалаи рушд ва таҳкими муносибатҳо бо шарикони иттиҳод дар сиёсати хориҷии Тоҷикистон ҳамеша мақоми махсус дорад ва хоҳад дошт. дар ин росто мо ба тавсияи ҳамкории судманд бо давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ҳамаи ҷонибҳо аз ҷумла дар соҳаи амният аҳамияти хоса медиҳем, изҳор доштанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. зимни суханронии президенти Тоҷикистон таъкид намуданд ки кишварҳои мо дар чорчӯби ҳамкорӣ ва дар бораи мубориза бо таҳдиду хатарҳои амниятӣ чун терроризм, экстремизм, ҷинояткории муташаккили трансмиллӣ якҷо бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир иттифоқчии воқеӣ мебошад. дар охир сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд ки мо метавонем бо дарёфти роҳҳои хуби таъмини рушди иқтисодиву иҷтимоии кишварҳо дар ҳалли вазифаҳои бузург дар ҳамаи самтҳо муваффақ гардем. имрӯз дар вазорати рушди иқтисод ва савдо ҷаласаи ҳафтуми кумитаи ҳамоҳангсоз оид ба солгардонии расмияти савдо ба иштироки намояндагони вазорату идораҳо, бахши хусусӣ ва шарикони рушд баргузор гардид. дар ҷаласа масъалаҳои вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба ҳалли мушкилоти соҳаи насоҷӣ, кашбкорӣ ва дузандагӣ инчунин имтиёзҳои пешниҳодгардида барои содирот ва воридоти маҳсулоти соҳаҳои номбурда аз ҷониби кумитаи андоз, эътирофи сертификатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди дигар кишварҳо, мушкилоти воридкунандагон ва мониторинги иҷрои супоришҳои протоколии кумитаи ҳамоҳангсоз оид ба солгардонии расмиёти савдо дар соли 2018 мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар кори ҷаласа муколамаи озод байни намояндагони мақомоти давлатӣ ва бахши хусусӣ баргузор шуда, таклифу пешниҳодҳои намояндагони бахши хусусӣ барои баррасӣ ба мақомоти давлатӣ пешниҳод шуданд. ёдгориҳои саразм бузургтарин кашфиёт дар соҳаи археологии Осиёи марказӣ буда, бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2020 5500-солагии саразми бостонӣ ҳамчун маркази ташаккули тамаддуни кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон ҷашн гирифта мешавад. оид ба таърихи саразми бостонӣ Зулфия Раҳимзода гузориш медиҳад. саразм оғози тамаддуни тоҷикон эътироф гардида ҳамчун шаҳрак дар замони аҳди биринҷию оҳан пайдо шудааст. нахуст муҳаққиқи саразм бостоншинос Абдуллоҷон Исоқӣ масоҳати ёдгориро то 100 гектар муайян намуда, шумораи аҳолии онро то 8000 арзёбӣ намуд. бузургии масоҳати ёдгорӣ, шумораву зичии ҷойгиршавии аҳолии саразм, маркази биноҳои маъмурӣ, мазҳабӣ, растаҳои ҳунармандӣ дар самти ҷанубу шарқии он нишона ва хоси аввалин шаҳрҳои шарқи миёна мебошад. солҳои 70 қарни 20 аз тарафи сокини маҳаллии ҳамин ҷамоати саразм Ашурали Тайлонов ҳангоми сохтмони бинои хеш тасодуфан табартеши виҷро пайдо мекунанд. аз бозёфти мазкур бостоншинос нахусткашофи саразм Абдуллоҷон Исоқов дарак меёбанд ва ба ин мавзеъ меоянд ва соли 76 сар карда дар ин мавзеи
که ما قرار داریم یک چند خندق‌های سنجشی می‌گذرانند و در نتیجه کوچ‌های بعدی از سال‌های 70 تا 80 معلوم گردید که در این موضوع یکی از اولین شهرها اوراسیا موجود بودند. سال 1984 نخستین اکسپدیسیای بین‌الخلقی باستانشناسی تاجیکستان و فرانسه در سرازم تحقیقات باستانشناسی آغاز نمود و این همکاری تا امروز ادامه دارد. من بعد در تحقیقات‌های باستانی این یادگاری بی‌نظیر تاریخ خاورشناسان آمریکا، باستانشناسان اسپانیا، آلمان، روسیه و ازبکستان شرکت ورزیدند. موافق معلومات ها سرازم قدیم با عصری اینیولیت یعنی منصوب بوده این هزار ساله چهارم نیمه هزار ساله 4 و ابتدای هزار ساله 3 منصوب می باشد. سال 2010 یادگاری سرازم به فهرست میراث عمومی جهانی فرهنگ یونسکو وارد گردید و با اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال 2020 5500 سالگی سرازم باستانی همچون مرکز تشکل تمدن کشاورزی، هنرمندی و شهرسازی تاجیکان جشن گرفته می شود. در دایره این جشنگیری عین زمان آبادانی و سازندگی ها در شهر پنجکند در سطح ضروری راه اندازی کرده شده‌اند. در آنجا 3 اکسپدیسیا یک جایه شده هم کارهای حفریاتی باستانشناسی برده ایستادند. زیاده از 100 نمود کارها پیش بینی شده است و در آن زیاده از 20 نمود کارها به همون انستیتوت تاریخ باستانشناسی و مردمشناسی به نام احمد دانش تعلق دارد. تنها برای گذراندن کنفرانس ها 8 نمود کار نقشه چاره‌بینی پیش بینی شده است در این سمت و تنها برای تعمیر آبادکنی همون اطراف سرازم 12 نمودی کار حاضر تهیه شده است و کار رفته ایستاده است. جشن 5500 سالگی سرازم که در سطح جهانی گذرانیده می شود مایه خودشناسی و خودآگاهی، ارج گذاشتن به تاریخ و حفظ تمدن ملت تاجیک است. خبرها از خارج کشور بر اثر بارشات و آبخیزی در مضافات گوانسی چجوانی جمهوری مردم چین صدها بنای استقامتی خراب گردیده 7 نفر هلاک شد. در شهر اریهای مضافات ادلیب سوریه در نتیجه موشکباران شدن منطقه های اهالی نشین 6 نفر به هلاکت رسیده، 10 کسی دیگر زخمی شدند. شهر خبرها از خارج کشور. در مضافات گوانسی چجوانی جمهوری خلقی خیتای بارشات آبخیزی را به میان آورد. در پی آفت طبیعی 7 نفر هلاک شده، 2 کسی دیگر بنشان گردید. طغیان آب 185 بنای استقامتی را پرراه خراب کرده، به 10 بنای دیگر ضرر رساند. همچنین بناهای زیاد استقامتی و ماموری در احاطه آبخیزی قرار گرفتند. در مضافات گوانسی چجوان دوام 4 روز می شود که بارشات قطع نمی گردد. وابسته به این کارمندان خدمات نجاتدهی از منطقه‌های زیر خطر قرار داشته قریب 9000 اهالی را به جایهای بی‌خوف کشاندند. با وجود این هم قریب 200,000 نفر را آبخیزی تهدید می‌کند. بارشات خط‌های انتقال نیروی برق را کارناشایم کرده، ساکنان از استفاده برق و آب نوشاکی محروم ماندند. از آبخیزی حاصل 19000 گکتار زمین‌های کرم ضرر دیده است. حجم ضرر آفت طبیعی قریب 20 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. برای برطرف کردن عاقبت‌های بارشات و آبخیزی، کارمندان خدمات داخلدار فعالیت دارند. قواهای حربی هوایی سوریه در شهر اریهای مضافات ادلیب قرارگاه تروریستان را موشکباران نمودند. در پی حادثه 6 ساکن آسایشته جان باخته، 20 کسی دیگر جراحت برداشت. از ضربه‌های هوایی چند بنای استقامتی خراب گردید. احتمال شماره هلاک شدگان افزایش یابد، زیرا به گفته کارمندان خدمات نجاتدهی در زیر خرابه‌های بناهای استقامتی آدمان قرار دارند. دوام یک هفته اخیر در نتیجه گذراندن عملیات ضد تروریستی قواهای حربی هوایی سوریه در منطقه‌های گوناگون شهر اریها 215 ساکن آسایشته از جمله 47 کودک به هلاکت رسیده، 10 کسی دیگر مجروح شدند. در قسم شمالی مضافات آلبرتای کانادا سوختار بیش از هزار ادامه دارد. با وسعت یافتن میدان سوختار جنگل، گرمی هوا و وزش شمال باعث می‌گردد علنگای آتش به منطقه‌های اهالی نشین تهدید می‌کند. وابسته به این کارمندان خدمات داخلدار قریب 5000 اهالی را به جای‌های بی‌خوف کشاندند. برای خاموش نمودن سوختار جنگل، کارمندان خدمات آتش نشانی با تکنیک‌های مخصوص مبارزه می‌برند.
дар шаҳри роғун дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ бунёди иншооти таъиноти гуногун идома дорад. ҳамчунин сокинони тавассути иқдомҳои дастаҷамона дар сабзухӯрамгардонии шафати кӯчаҳо назди муассиса ва корхонаҳо саҳм мегузоранд. гузориш аз шаҳри роғун. дар шаҳри нурофарон роғун ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободониву бунёдкорӣ васеъ ба роҳ монда шудаанд. аз ҷумла дар партави омодагиҳои сазовор ба истиқболи ин санаи хотирмон ва татбиқи ҳадафҳои муҳими стратегӣ дар шаҳри роғун низ сохтмони як зумра иншооти таъиноти гуногун бо маром ҷараён доранд. дар соли 2019 сохтмон ва ба истифода додани 16 адад иншоотҳое ки таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст. айни замон корҳои сохтмонӣ ба маром рафта истодааст. дар шаҳри роғун дар доираи иқдомҳои созанда ва бунёдкоронаи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ бунёди сохтмони биноҳои маъмурӣ, майдончаи варзишӣ, манзили истиқоматӣ, фаввора ва гулгашт, симхонаҳои иловагӣ, таъмири боғча, равшаннамоии кӯчаҳо, бунёди истгоҳҳои замонавӣ, марказҳои ҳунарҳои мардумӣ бо маром идома дошта, сифати баланди корҳои сохтмонӣ дар зери таваҷҷӯҳи роҳбарияти мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр қарор дорад. тарафи соҳибкори шаҳри роғун Сиҳмардов Аҳмаҷон бо маркази фароғатию маишӣ баҳри сокинони шаҳри роғун сохтмонаш идома дошта имрӯз то ба имрӯз як қисмати корҳо аз ҷумла сабзамайдонҳо ба пуррагӣ ба анҷом расидааст. шаҳри роғун дар даврони соҳибистиқлолии кишвар марҳила ба марҳила рушду инкишоф ёфта, сол аз сол симои худро рангину муҷалло мекунад. дар умум дар доираи нақшачорабиниҳо оид ба рафти корҳои бунёдкориву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри роғун бунёд ва таъмиру таҷдиди наздик ба 200 иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла коргоҳҳои дузандагӣ, марказҳои гуногуни хизматрасонии иҷтимоӣ, маҷмаъаи маишиву маъмурӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ дар самти истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда маҳсуб шуда дар назар дошта шудааст. идомаи ахбор. дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон барои татбиқи барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ барои солҳои 2016-2020 тадбирҳои назаррас амалӣ карда шуд. бо ин мақсад соли 2017 дар деҳаи Ғарғараи деҳоти Корез хоҷагии ёрирасони Каримҷон Давлатов таъсис ёфт, ки имрӯз заҳмати софдилонаи саҳмдоронаш натиҷаҳои хуб медиҳад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Зоишои Тағоймурод. соли гузашта дар заминҳои бекорхобида ва талу теппаҳои деҳаҳои Ғарғара, Ҳусейншайх, Якатут, Рахшонзамин, Корез ва Данғараи болои деҳоти Корез 20 гектар ва имсол дар мавсими ниҳолшинонӣ 26 гектар боғи нав бунёд карда шуд. хоҷагии ёрирасони Каримҷон Давлатов дар деҳаи Ғарғара серсоҳа будам, деҳқонон дар ин шабу рӯз кӯшиш менамоянд, ки навниҳолон ва зироату полезиҳо бенуқсон парвариш ёбанд, то оянда дар фаровонии бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ саҳми назаррас гузоранд. соли 2016 дар рӯзҳои аввали таъсиси хоҷагӣ беш аз 700 бех ниҳоли мевадиҳандаи ба иқлим мутобиқ шинонида шуд ва имсол саҳмдорон ҳосили хуби меваро интизор ҳастанд. таҷриба нишон медиҳад, ки ҳар як деҳқон агар маданияти баланди боғдорӣ дошта бошад ва дар асоси тавсияи илман асосноки олимони соҳаи кишоварзӣ корҳои агротехникиро саривақт анҷом диҳад, он вақт ҳосили хуб ба даст хоҳад омад. масоҳати умумии замини хоҷагии мазкур беш аз 2 гектарро ташкил дода 15 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин мебошад. имрӯз дар хоҷагии мазкур дарахтони мевадиҳандаи зардолу, себ, олу, бодом, нок ҳосили хуб доранд. маврид ба таъкид аст, ки кишоварзони деҳоти Корези ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон баҳри расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзанда гузошта, бо истифода аз боду ҳавои мусоид дар заминҳои бекорхобида ва талу теппаҳо боғу тогзори нав бунёд мекунанд. соли 2018 дар гӯшаи дигари боғ дар масоҳати беш аз 1 гектар гармхона бунёд гардид, ки дар он ниҳолони лимӯ ва дигар зироату полезиҳо парвариш меёбанд. аз рӯи иттилоъ дар гармхонаҳои навбунёди хоҷагӣ беш аз 100 бех ниҳоли лимӯ шинонида шудааст. гармхонаҳое ки қаблан бунёд шудаасту дар он дарахтони лимӯ шинонида шуда буд, имрӯз ҳосилнокии онҳо хуб мебошад. Зоишои Тағоймурод, Баҳодуристам, Данғара, Ахбор.
кишоварзони ноҳияи зафарободи вилояти суд ба мақсади зиёд намудани истеҳсоли пахта ки омили рушди соҳаи саноат мебошад ҳамасола кишти ин зироати техникиро зиёд мекунад. гузориши мазбут бобозода аз ноҳияи зафаробод. сербориши асад зиёд ва обу ҳавои моҳи апрел ва майи соли равон ба фаъолияти пурҷӯшу хурӯши пахтакорон халал ворид карда бошад ҳам лек кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи зафаробод зарраи дар ҳарос намонда бо истифода аз фурсати муносиби рӯзҳои офтобии фасли баҳор дар майдони 14500 гектар кишти бо баракати пунбадона доир намуда имрӯз ба коркард нармсозӣ ва ягонакунии қитъаҳо шуғул меварзанд. тибқи нишондиҳандаҳои фаврӣ ва омурӣ то имрӯз ҳамаи майдонҳо аз нармкунии нахустин бароварда дар зиёда аз 7000 гектар пахтазор ягонакунии ниҳолҳо ба анҷом расонда шудааст. ин амалҳои созанда дар хоҷагии деҳқонии оилавии қарасақол бобо густурда роҳандозӣ шудааст. сарвари хоҷагии деҳқонӣ марди 75 солаи тамоми умрашро дар соҳаи кишоварзӣ сарф карда ҷумабой раҷабов даромади софи ҳамасола аз пахтакорӣ ба даст омадаро манбаи рушди оила ва болоравии сатҳи зиндагӣ арзёбӣ менамояд. барои осонгардонии меҳнати пурзаҳмати аҳли оила ва аз ҳар гектар майдони пахта гирифтани 40-45 сентнери тиллои сафед аз ҳисоби фоидаи соф ба хоҷагии деҳқонӣ 2 адад трактори пуриқтидори МТЗ-82 истеҳсоли Беларусия, 2 адад ядак, таҷҳизоти шудгор, мола, сихмола ва ягонасозии зироатҳои кишида харидорӣ карда шудааст. ин пахте мо 2 апрел ба коштагӣ будем. вақте ки мо 2 апрел ин пахте коштем, 2 апрел ҳаво бисёр гарм омадагӣ буд. мо ҳаво ба нигоҳ карда будем. барои ки боду ҳаво мос омадагӣ буд, пахтакорӣ вақташ расидагӣ буд. мо коридем, мана пас аз коридани мо пахта нағз буромад. баъд аз 10-12 апрел сар карда боронгарӣ мана чихел хабар доред пайдарпар шуда истод. пахта таги қатқалоқ бомонд. пахти буромдагӣ қатқалоқ зер кард. бисёр касалӣ ин хел ҳолатҳо ба касалиҳои решатосӣ мегӯн, решаш метосад. барои ҳамин дидӣ истодем ки мана пахта аллакай баъзи пахтаҳо хуш истодааст. мо аз имконият фоида бурда мана ҳозир 2 маротиба замина вай кардем, нарм кардем. асосан ҳозир ҳамин деҳқонҳо чӣ кор мекунад? бояд ки замина мулоим кунад, гармӣ диҳад замин ба. вай аз гармию аз намӣ дур кардан дар корваи саб. барое ки ва пахти решаш кор карда буравад. пахтакорони сарбаланди ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи зафароботи вилояти суд азми қавӣ доранд ки нармсозии муттасил, ягонакунӣ ва обёриву озуқадиҳии 14500 гектар пахтазорро идома дода дар соли ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон то 30,000 тонна тиллои сафед истеҳсол намуда сатҳи зиндагии рӯзгори хишро боз ҳам баландтар гардонанд. мазбути бобозода аз ноҳияи зафаробод барои барномаи ахбор. бинандаҳои азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.